ҳаво имрӯз сард аст ва бадани мо ба таомҳои гарм ниёз дорад. Салом дӯстони азиз, барои якум биринҷоба кардам, барои дуюм тантунӣ. Тантунӣ гӯштро 2-3 дақиқа тақ медиҳем, баъдан ба он об мерезем ва пас дам мепартоем. Ва пиёзу қаламфури булғориву помидорро хурд мекунем, то ба равон мекунем, намаку адвия карда омехта мекунем ва 10 дақиқа пас дам мепартоем. То ин замон мо чапотиҳоро тайёр мекунем. Чапотиҳоро метавонед бо тирактуну кунед, метавонед мисли ман бо дастуну кунед ва дар тоба бе равған омода мекунем. Метавонед онҳоро дар тафтон ҳам пазед ва ё умуман тайёраш ҳам имрӯз дар мағозаҳо мефурӯшанд, вале ба фикрам оне ки худамон мепазем бомаззатар ва нафистар ҳаст ва хеле мулоим ва хушхор меояд. ва то ин замоне ки ин маҳсулотҳои мо омода мешаванд, дастархонамонро ором медиҳем, хӯришҳоро тайёр мекунем ва зероки мо тайёр шудааст. Бубинед дӯстон, чапотиҳои мо чӣ гуна мулоиму нафису нозук омадаанд, бисёр таъму бӯю накати зебо дорад. Барои канораш сабзавот тайёр мекунем ва ба тарзи дилхоҳ тантуниро пешниҳод мекунем. Ин як тарзаш аст. Барои чапотӣ сабзавоти дилхоҳ, чӣ қадар сабзавот бештар бошад боз бомаззатар аст. Зербакро мемонем ва чапотиро мепечонем ва хеле хушмазза аст. Нӯши ҷон азизон, Рамазон муборак бошад ва то дастурҳои дигар.